салому алайкум пасбичкои муҳтарам, ҳамаатон ба тинҷӣ, саҳ-саломатӣ. Мо шаҳристон ба аз шаҳристон камтар боло ба ҳисоби ки инҷа тарафи кӯҳ ба будааст. Тарафи кӯҳ мо ҳаминҷо шинондан ба омадем. Як чиза гуфта мегузарам. Мо ин корое задем, мана инаша шинондем. Инҷа ба ҳозир ман боз сони маълумоташа гуфта мегузарам. Ҳамин устоҳо пулаша ҳалол кара намегирад. Ин дара бинед. Мана я аҳвола бинед. Дар кушода нашудана мана мехи аҳвол ба кара монда дода рафтагӣ. Ина бинед. Инҷа ба расидагӣ ин хе тӯри мешад. Ина тӯри карам мешуду ин дара спортит кардан. Мана спортит кардан. Мана инҷа мана ҷумида хор рафтааст. Мана ина бинед ки мана шумо ба маълум менемед. Мана меҷумам мана амаи қулӯхаш фаҳмито мана ҷумида хор рафта ҳисоби ки мана ина бинед расида хор рафтааст. Инҷа бинед мана инҷа мана ин ба оҳан расида хор рафтааст. Мана зазораш ҳам нест. ой як минут истида вай як минут истом инҷа овоз нафрод ман висёнка крося бо инҷа овозотон нафрод як минут ман як чиза видео партом видео ғалтон агар майлаш овозотон нағалтад ман партом мана инҷа зазор инҷа расида мана корошона короче сифатнок кара набрафтагӣ инҷа мана профилҳои ҳархела зада рафтагӣ ролер задагӣ бо инҷа бо дига хеле профилҳо намедонам ролер ба дига чиз зада рафтагӣ. ҳозир як минути инҷа истом ман як бор сёнка кунам интернет мепартомда ин кора бенед ин кора бенедон ин наход ҳамин кор боша устоо пула ҳалол кардан дар кор шинондана мустаҳкам кара шинондан дар кор як гал аку ман як каса таъриф кара корамо вай кара навишидам ин шофҳое бенедон ин шофҳоя зазор ин штапико боло гузашта рафтагӣ мен хе корое кара рафтиам ман акун ин кати чизе мегуфтанӣ кора ҳалол кара пула ҳалол кара гирифтан дар кор барои ҳамон мана мо ина шинондем хеле ин пеномо ҳозир мен хе груби намоидост ин чиз ҷошо ман ин размергирӣ ман омадагим не мустаҳкам шинонда додам аз телефон размер додагӣ ин ҳами хеле тӯр мебиёд пеном қоқ шудагӣ ҷошба мана ғафз кара пеноша задим фақат он ту мебуранд чотки мешад ин масъала проблема нест. Ин кори ман ҳама вақт мана ин шофом 100% мана 100% то ахира мана кушода пӯшидагар мана овозаш мана бояд мехе зазор монданаш дар кор мехе ҷошба мана инҷо ба зазор истоданаш дар кор яъне вай зазор надорад ин дара ҳам ту даб дала кара шинонда рафтагӣ вай мана ин мана ина бинед мана маълумад мана маълум ме бурида чӣ хел ки бошад мехе кара тонистагӣ шинонда наметонад нашинонад шинондан беам гап калон сони зазорои мана мехе даро беам гап анча калон ҳозир ман шумо нишон медиҳам ин трезоя мо шинондем мана ин трезоша мо шинондем я борасин ба истон вай нағалтон уко борасин ба истон вообще ман чӯ мегирам видео нағалтон охир мана ин мана 100% мана ягон хел инҷо шоф шуданаш дар кор нест мана ҳамин ба дӯстони азиз ин хатогӣ одамои худаш арзон кун мегӯяд арзонаша мезанад сони устои ҳар хел бачаҳои ёшба бовар мекунанд ҳамин ҳалол кара пулаша громрад ман вай усто ки ман намедонам мана ин кори мо мана инҷа кори дигар одам мана инам ба қариби шинондагӣ ин бисёр нашудагӣ ин ба мана ин кори мо мана кун мана инҷа меличовка бошадам мана инҷа ҳозир як мун инҷа мана инаша ман шинондагӣ ин кори мо чотки па уровени шинондагӣ
анакнун ин дар мана ин дарамо мана амортизация наметиҳад. инҷа мустаҳкам меқапонем, мо сахт кара уровень кара фона мезанем, ме чӣ кор ки кунем меқапонем. инҷа мана бояд мехе шуданаш даркор. ин дара инҷаша хоида парфтагани вая мана ин дар инхе шуданаш даркор нест. мана инҷаша гром парфтае ки дар ӯсна қапад гуфта мана сифати дар ин кор нодуруст. мана ҳамаш чотки караги бо манамин уровни ба инҷош биям нигоҳ мекунем. бани баъзе кас пасту баланд мешавад. мана ин як хел караги мана саломат боштон, сарбаланд боштон. як такта лайка мемонитон. ман ин набора караги маънош